Аспалаев Ҳаид Маҳмад, кунҷи Кабул. بعد از این بازهای تاریخی نوایی دیابدار حمید کچفایتر و مای رفت اسکندر ایسترفشن میراکوف اسحاق کنجی سرخ. خسپاراев Ҳаид Маҳмад аз کنجی Кабул баромад мекунад. тайёрӣ мебинад барои баромадан ба финал дар вазни 50 килограмм татами рақами 2 Каримов Дурандеш аз толори варзиши шаҳри Туз кунҷи сурх шлеми сурх ва Рустами Орзу аз толори варзиши Дехонбаша кунҷи Кабул шлеми Кабул. Каримов Дурандеш кунҷи сурх ва Рустами Орзу аз кунҷи Кабул. ҳар ду нафарро барои баромадан ба финал тайёритона бинед. Кабул як хол. دو خول سرخ یک خول Кабул یک خول Кабул دو خول سرخ. خب میراکوف اسحاق هست؟ هست. خسپالاев شد رفتیم تست فقط خودتو نبرد. одамон ба завқ машқ мекунанд, ба завқ машқ мекунанд. рафтем ҳурмати якдигар. офарин. такрор мекунанд ба татами рақами 2 даъват мешавад дар вазни 50 килограмм. Каримов Дурандеш аз толори варзиши шаҳри Туз кунҷи сурх шлеми сурх ва Рустами Орзу аз толори варзиши Дехонбаша кунҷи Кабул шлеми Кабул. ҳар ду нафаро либосотона пӯшед ба татами рақами 2 биед. ده ثانیه ده دو خول سرخ Кабул. Стоп, время. Исуби баробар будани хол як дақиқаи иловагӣ. Полуфиналда это мумкин и разназани, мумкин. Я точно не медую, пичик. Кабул. Хол сурх. Сурх Кабул. Оли бести, что вам? анҷоми вақт татами рақами 2. анҷоми вақт татами рақами 2. анҷоми вақт тамом шуд. дар ин муҳориба варзишгари кунҷи сурх Мираков Исҳоқ ғолиби муҳориба дониста шуд. Мираков Исҳоқ. Исҳоқ хонатон бурад. دو خول سرخ.
даъват карда мешавад дар вазни 50 килограмм варзишгарон Каримов Дурандеш, Шаҳри Туз кунҷи истор Сурху Кабуд ва Рустами Орзу деҳқонбача кунҷи Кабуд. Кабуд Шлеми Кабуд. Каримов Дурандеш кунҷи истор ва Рустами Орзу кунҷи Кабуд. Марамад тестар. таври бинавоиди Абдулҳамид Умаров Искандар. Стоп, время. Баробари хол. Рустами Орзу ти. О, шу, тамом. Каримов Дурандеш тестар репшони бародар. Каримов Дурандеш. Қадами авазидгар холи аввал мегирад, аммо мебарад. То холи аввал. Тайёрӣ мебинад барои баромадан ба финал дар вазни 35 килограмм синни соли 2005-2006 хоб Муҳаммадалиев Зиёратшо аз толори варзиши Шаҳри Туз кунҷи истор Стоп. Ибодов Камариддин Қориддин Дар қорузои баъди Саидо шаш барҳам кунҷи Кабуд Шлеми Кабуд. варзишгар аз кунҷи Сурх Ҳусейнов Муҳаммадалиев Зиёратшо Шаҳри Туз кунҷи истор Шлеми Сур ва Ибодов Қориддин Саидо кунҷи Кабуд Шлеми Кабуд. ҳарду нафаро либосотона пӯшед барои баромадан ба финал ба татами рақами 2 биёед.